ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардами ғариби Тоҷикистон. Бародарои азиз, умедворам ҳар як шумо соқу солим ҳастен, зинда бошен. Бародарои азиз, топ ки як дона лайк ҳатман бародари азиз, бародари Бадили ҷон азиз, ҳатман бигзор, бе лайк нагзар, ҳатман бигзор бародари азиз. Шахсоне ки меҳмонен, ҳатман дар канали мо подписатсия кунен. Инамин аморода фақат дар хизмати шумо мошинои мехостагии шуморо пешниҳод кардем. Беҳад навор даростага ашмо илтимос хоҳиш тоғиша тамошо кунем. Инсоное ки ягон фирма дорен, граница чизе ки дорен барои реклама кардан, мошина чизе ки боша, рақамҳои рӯи экрана танҳо WhatsApp дар муроҷиат кунем. Кӯшиш мекунем мо кори шуморо бо як хулоса, як муомила биёем буд кунем. Бародаро хоҳиш навора тоғиша тамошо кунем, ҳатман лайка бигзорен. Бародарои Бадили ҷон азиз, аз шумо хоҳиш ҳатман як дона лайк ва ҳатман подписатсия кунен. Якум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A дар зери комментария бо дархости шумоай. Соли бароришиш соли 1997 ва нокуфта намуда дар кузуфи хеҷибек мошин. Абиё моторш 1.6 бародарои азиз, ҳам бензин, ҳам газ ба тамоми санаташ кор мекуна. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, нокуфта намуда дар коробка передачаш механик. Мошин дар вилояти Суғ, шаҳри Бустон номи пештараш бошад, Чкаловский бародарои азиз, 10,000 сомонш гуфта мошина ки ба қирби ҳозира 59,000 рубли рӯз мешавад ва бо метавонед бародарои азиз рақамош дар экран аст. Маълумоти муфассалтара аз худшон дастрас кунед, ҳатман занг занед. Бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиши нами бародарона, ҳамватанона мекунам аз ҳар як инсоне ки тамошо дорен. Бародаро ҷои дурӯғш нест, 75% шумо зиёдтартон нами кнопкаи сирха ҷиқидагӣ нестен. ҳатман бародаро кнопкаи сирха ҳатман ҳама каса биҷиқен я бикафона кнопкаи сирха. Я донаи лайк монен, иншоалло ки мо дар хизмати шумоем. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, умедворам ҳар яки шумо зиндаву сарбаланд ҳастен. Бародарои азиз, шахсоне ки мехоҳанд эълонои худшонро дар канали мо гузоранд, бародарои азиз, рақамо ки дар рӯи экран мебинед, дар ин рақамо танҳо WhatsApp-и мо ҳастанд. Метавонед равон кунед, мо кӯшиш мекунем кори шуморо буд кунед. Хона, замин, намедонам трактор дошта бошен, чизе ки дошта бошен, метавонед мо дар равон кунед. Мо кӯшиш мекунем кори шуморо иншоалло ки буд кунем. Ва шахсоне ки ягон компания, ягон чизи дигар доранд, бародаро метавонед рақамода муроҷиат кунед, қадди шумоан ҳам суҳбат мешем. Бадили ҷон наздик, мо навора идома метем. Мошини навбатиян Vectra A мебоша. Бародарои азиз ки соли барориши соли 1993 мебоша. Абиё моторш 1.8 дӯстони гиромӣ, ҳам бензин, ҳам газ кор мекуна. Коробка передача мошин механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ва бародарои азиз, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 14,000 сомонш мегӯяд ки 84,000 рубли рӯз мешавад. Як меличи кор дорад бародарои азиз, бигем қаразходи калона нест. Дига ҳама ҷош 100% ҳуҷҷат, тамоми санад, салон ҳамаш қоидавия. Чиқаре ки дастуратан аст, мегири, ҳай мекунӣ, мегарди, хизмат мекуна. Рақамош дар рӯи экрана бародарои азиз. Касе ки харидорен метавонед як бор дар тамос шавед бо маълумоти бештари бо худшон дастрас кунед. ҳатман шербачаҳо як донаи лайка бисёр нагум, аз шумо хоҳиш мекунам як донаи лайка монед, ҳатман подписатсия кунед. Бародарои азиз, илтимос навора тоғиша тамошо кунед. Танҳо мошинои арзон, танҳо мошинои арзон, ҳамаи меҳнатҳои заҳматҳои мо барои шумоай. Мошини навбати Opel Astra F мебошад бародарои азиз ки дар кузуфи хеҷибекай, чиқаре ки бисёротон дархост мекунед. Соли барориши мошин соли 1991. Абиё моторш 1.6 танҳо бензинай сӯзишвориш, газ умуман надорад ва дидагӣ ҳам нест. Коробка передачаш боша механика бародарои азиз, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Панҷакент қарор дорад бародарои азиз. 15,000 сомонш мегӯяд ки 90,000 рубли рӯз мешавад. Ва бародаро соҳиби мошин қайд ки ҳолатиш хубай, варианти Алишира мебинам. Харидоро занг зананд. Рақамошон дар рӯи экраниш мо аст, ҳатман бародаро муроҷиат кунед. Касе дамахулай метавонед занг занед. гиромӣ, навора мо идома метем. Як хеҷибеки хушрӯаки васатсанани хубтара бар шумо пешниҳод мекунем. Мошини навбати бародарои азиз Opel Astra F мебошад. Дар кузуфи хеҷибек такрор мекунам. Солуш соли 95 солои канаш нест. Абиё моторш 1.6 бензин, газ сӯзишвориш бародарои азиз, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ва айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоби Бостонӣ. Нарша 26,000 сомони тоҷикӣ хитмон мегӯяд ки ба қирби имрӯза 156,000 рубли рӯз мешавад ва соҳиби мошин қайд карда бародарои аст ки
мотор, хатавой, ҳолати нарӯшка, краска, ҳамаи ҷойи мошин состояниеш беҳад хуб аст. рақамош дар рӯи экрани шумо аст. дар суратам ба фикрам маълум аст, метавонед ба бародаро занг занед ва маълумоти бештара дарёфт кунед. бародарои азиз, дастгириро фаромӯш накунед, такрорам бисёрам шава ҳар як сат хоҳиш мекунам. бародари азиз, канали мо да подписатсия ка бовар ка пушаймон намеша. ҳар як инсони тамошодорӣ як бор як секунд вақт садида мекунӣ. як бор амиятте подписатсия карда набоши, ҳам кнопкаи подписатсияро зер ка, як дона лайк ва ҳатман зангулакчаро пахш ка. братинар, ман миннатдори бепоёнам. навора идома метавонем бародарои азиз, боз Opel Astra F дар кузуфи хеҷибека бари шумо пешниҳод мекунем ки соли барӯши мошин соли 1993 мебошад. объём моториш 1.6 мебошад, танҳо бензина, газ надорад, коробкааш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва ачи хеле ки номерош маълум аст, дар хоруғ қарор дорад. бародаро нависанд ки якчанд мошинаи хоруғ дан пешниҳод кунӣ, хуб мешавад. мошин дар хоруғ аст бародарои азиз, дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 16000 сомон шумо мегӯяд ки 96000 рубли рӯз мешавад. састаниша таъриф карда хуб аст, гуфта ба нархш ҷавоб гӯя ба талабот. рақамошона дар рӯи экран мондагием. касет ки хоҳиш доред як бор дар тамос шуед, бо маълумоти муфассалтара аз худшон дастрас намоед. навор идома дорад бародарои азиз, боз мошини навбати Opel Astra F мебошад ва дар кузуфи седанаи мошин. солуш соли 93 ма бародарои азиз, мошина гарени расход кардагаа, лекин ин фақат солуш 93, тамом дига ҳама ҷоша ба тамоми санадш кардагаа. объём моториш 1.6, ҳам бензин, ҳам газ. мақсад ягон комбина дорад, чотка газ бензинш кор мекунад. пола баро заводӣ мешавад, коробкаш механик, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бародарои азиз дар ноҳияи айнияи 27000 сомонш мегӯяд ки 162000 рубли рӯз мешавад. чухеле ки бо такрорам мекунам, ҳолатш хуб аст бародарои азиз, ходовой, мотор, краскаш, ягон ҷош ягон проблема надорад. танҳо мегирӣ ҳайш мекунӣ. рақамош дар рӯи экрани шумо дар тамосен ва маълумоти бештара дарёфт кунед. шербачаҳо, навора идома метем. чухеле ки хеҷибек бисёр гуфта будем, набахто бо барои шумо хеҷибека пешниҳод мекунам. Opel Astra F дар хусуси хеҷибек бо мошини навбатӣ. ҳамин мошиное ки мехостем бисёр Opel гуфтем, ба ҳамин хотир мо Opel-ро бисёр кардем. бо диққат тохиша тамошо кунед. солуш соли 93 ма, 1.6, моторш 1.6 простой, бензин, газш кор мекунад, ҳардуш, коробкаш механика, мошина ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бародаро, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, 102 микрорайонда. 20000 сомонш мегӯяд ки 120000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин бояд дига такрор мекунам, ҳолатша хуб гуфтагаа, ҳолатш беҳтарина мегӯям. мошинаи бозӣ бурд кардагиан, конкурс яъне. ва бародарои азиз, соҳиби мошин қайд карда ки ҳамин харидори аниқ бошад, биёя бина, ягон савдои хушрӯ карда мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо муроҷиат кунед. ҳамватанои азиз, бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамин қадар як дастгиричаи хурдака кунед, бепула, беҳичи. бародарои азиз, ба факти далелаш худованд шоҳид, 75% шумо бародаро дар канали мо меҳмонен. яъне бе подписка тамошо доред, на дар рӯи экран аст. ҳар як инсон, ҳар як бародарам ман хоҳиш мекунам, хоҳиш, просто так не хоҳиш мекунам, ҳатман подписатсия ка, братинар, ҳатман подписатсия ка, як дона лайк ҳамон, то ки ҳамин подписчикои мо бисёр шаванд. як дона лайк ҳамон ва ҳатман подписатсия ка. хеле миннатдор мешавам, гарени миннатдор мешавам. зинда бошӣ брат. бародарои азиз, навор идома дорад. бо хеҷибек ваҳри шумо пешниҳод мекунем, лекин ин хеҷибек необичный простой. Opel Astra F дар кузуфи хеҷибек, бародарои азиз, солуш соли 98 соли тоза, объём мотор 1.6, сӯзишвориш ҳам бензин, ҳам газ, ба тамоми санъати дараҷаи олиш кор мекунад. пол оборот заводид мешавад мошин, коробкаш механик, мошин дар ҳолати нахели беҳтарини шаҳри Душанбе қарор дорад. нарша 45000 сомон гуфта брато ки 270000 рубли рӯз мешавад. ва бо диққат гӯш кунед ки соҳиби мошин қайд кардагаа, мошин задагӣ, пусидагӣ, бридагӣ хеле гап нест. яксола ҳуҷҷат, тонировка, ҳамаш қонуни қоидааш қата, як чашко варид умуман кардагӣ нест. хеле ранги вагона гуфта соҳиби мошин. гуфти гапҳо братано, соҳиби мошин ба дараҷаи таъриф карда ки очаш мучакш кардаги нест. гуфтагаа рақамош дар рӯи экрани шумо аст братано. касет ки харидори нархш агар маъқул шуда боша, метавонӣ муроҷиат кунӣ.
бародаро дар комментария дар ватсапу ҳатто занг зад якчанд бародар ки Vectra бечкаи объёмни мон баҳри шумо пешниҳод мекунем Opel Vectra бечкара бо хоҳиши шумо ям мошино бародаро соли 2000-ума объём мотораш 1.6 екатек зучвориш ҳам бензин ҳам газ кор мекунад коробкаи мошин механикаи ва мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мошин дар шаҳри Қирғатепа яъне Бохтарда қарор дорад 43000 сомонаш гуфтеса ки 278000 рубли русум мешавад ҳуҷҷатош прострочная буратано ва 5 моҳи дига танировка дора гуфтагай ҳолати мошин ҳолати беҳтарин рақамошон дар рӯи экрани шумо харидор бошен боз муомилаам карда мешавад агар харидор бошен ҳами забони хуб хати суҳбат кунед рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳатман занг бизанен бародарои ба дили ҷони наздик як донаи лайкай касе ки намонда ҳамун инсон дар дахл дора ва касе ки подписатсия накарда бародар подписатсия ки лайк ҳамон дар таги комментария навис кадом мошиноро мехоҳед дидан кӯшиш мекунем бари шумо пешниҳод кунем ҳатман подписатсия кунед шербачаҳо боз як дига Opel Vectra бечкаи объёмни хеле свете ки любителай фақат Opel да ҳамин свет бигем свети пешай баҳартон пешниҳод мекунем солуш соли 2001 Opel объём мотораш 1.6 ба филм бисёртон мефаҳмед Opel 1.6 объём мотораш зучвориш бензина коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 51000 сомон гуфтеса ки 306000 рубли рус мешавад агар харидор бошем бародаро боз савдо мешавад ҳолача беҳад таъриф карда тоза гуфта бе ягон камбудӣ рақамошон дар рӯи экранатон ина салон ҳамаи сурatoш хеле сурат аст живоянам хеле мошина гуфти гапо рақамошон дар рӯи экрани шумо бародаро харидорот ҳамсӯҳбат чақатиш братанҷоно бизанед лайка касе ки назада наворид омадро Opel Astra G мошини навбатӣ дар кузуфи сиданай соли 2000 брато объём мотораш 1.6 зучвориш бензини холӣ коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ 4 форсункааш дар шаҳри Душанбе қарор дорад 47000 сомонаш мега братано ки 282000 рубли рус мешавад ҳуҷҷатош тамом шудагай қадавои мотор ҳолаташ хубай ба сумуш ҷогу астай рақамош дар рӯи экрани шумо астай касед ки харидори бародари азиз суратоша хушрӯ тамошо ки як бор қатиша ҳамсӯҳбатия харидор бошед марҳамат кунед касед ки маъқултон шуда метавонед зангшон занед шербачаҳо яке мошиное ки бисёр дар комментария дархост мекунед нами мошина Opel Astra G дар кузуфи универсал караван хизматгори нами мо тоҷико бародарои азиз соли 1999 объём мотораш 1.6 простой коробкаш механик ҳам бензин ҳам газ кор мекунад мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 45000 гуфтеса бо савдо мешавад 270000 рубли рус мешавад 45000 сомонӣ гуфтесаш баъд бародаро ҳолати мошина гуфта ҳолати хубай ҳолатиш бад неста состояниеш нормальне хизматона мекуна рақамош дар рӯи экрани шумо марҳамат метавонед занг бизанед братанои нар аз шумо хоҳиш мекунам агар безор нашида бошен ҳам як дона лайка касед намонда братан як дона лайка ҳатман ҳамун инсоне ки намонда бимон 80% 75% астағфирулло зиёд аз шумо меҳмонен ҳатман подписатсия кунед бо навора идома метем як дига Opel Astra G ро баҳри шумо пешниҳод мекунем иш бародаро аз соли 98 объёмаш 1.6 ҳам бензин ҳам газ коробкаш механик ҳолатиш беҳтарин мебошад дар шаҳри Хуҷанд дар бародаро аз вилояти Суғда мошинак нав аями полни ҳама ҷоша ремонт кардаги соз кардан мақсад ягон камбудӣ надора мошин ҳолатиш беҳтарин қадавои мотор ҳамаш соза чихеле ки ҳамин сурат азисен чихтакай амхелай рақамош дар рӯи экрани шумо аста 43000 сомонаш мега 278000 рубли русия такрор мекунам метавонем бародаро аз хиди ҳозир занг бизанед бо маълумотошона гирен братҳои нар зиндаву сарбаланд бошен касед ки меҳмон будӣ бо такрор мекунам подписатсия кун дар зери комментария хиди ҳозир бинавис чӣ мошиноро мехоҳӣ дидан мо кӯшиш мекунем бари шумо пешниҳод кунем ҳатман як донаи лайка касе ки мон то охир шаҷрат карди як дона лайк тамон ҳатман подписатсия кун рақамое ки шахсоне ки хона замин чизе ки дорен мехоҳен реклама кунен дар канали мо мехоҳен бибинен ранги нами мошино рақамои рӯи экран бидан равон кунем ватсапда мо кӯшиш мекунем ба нархи дастрас дар хизмати шумо бошем
انشالله که خدمت شما را بود میکنیم. رقم ها در روی اکران ای باردار عزیز، مرحمت میتونین مراجعه کنین. خداوند نگهبانتون، رحمت بر روی دستگیرتون. در ایمو، واتساپ، همه چیزا در دروزیاتون پدیدید چکنین باردارو. خیلی مینادور میشیم. خداوند نگهبان هر یتاتون، رحمت امون انسانایی که ما را تا آخر تماشا کنن، رحمت امون انسانایی که ما در باور دارن، ما را تماشا میکنن، وقت جدا میکنن. خداوند نگهبانتون.